людмила акунева яке аз донорони фахрии филиали муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии илмии хун дар вилояти суғд мебошад ки субҳи имрӯз санаи 17 сентябр ба филиали мазкур барои хунсупорӣ омад. Вай сокини шаҳри Хуҷанд буда давоми беш аз 10 сол инҷониб ҳамчун донор хун месупорад. Людмила мегӯяд баъди хунсупорӣ вазъи саломатиашро хеле хуб ҳис мекунад. Вай бо ин кораш ба беморон ва онҳое ки ба хун эҳтиёҷ доранд кӯмак мерасонад ва ҳамчунин донор будан ба вай манфиати хубу ҷиҳати мусбӣ низ дорад. Я считаю, что это приносит и мне пользу, и людям пользу приносит. Поэтому мне здесь очень нравится. Даже зимой не болею. У меня что, вот там вирусные какие-то заболевания, у меня такого нету. Вообще нету. Я уже говорю, лет 10 я сдаю, это мне только на пользу идет. Я и себя и моложе чувствую даже. Мне уже вот 51 год, а кажется, что мне лет 40, может быть. давоми 8 моҳи соли ҷорӣ ба филиали муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии илмии хун дар вилояти суғд 5521 нафар ҳамчун донор хун супориданд ки ин нишондод дар муқоиса ба як соли гузаштаи 2020 2254 адад зиёд мебошад, зеро давоми як соли гузашта ҳамагӣ 3267 нафар донор ба филиали мазкур хун супорида буданд. мудири шӯъбаи тайёр ва коркарди хун Тиллобек Умарзода мегӯяд он шахсоне ки синнашон аз 18 сола то 60 сола ҳастанд метавонанд ҳамчун донор омада ба марказ хун супоранд. Вай таъкид кард ки пеш аз он ки аз донор хун гиранд, аввал аниқ мекунанд ки ӯ ҳамаҷиҳата солим аст ва ба ягон бемории сироидӣ гирифтор нашуда бошад. ҳар як хунсупорӣ ба миқдори аз 300 то 400 миллиграмм супорида метавонад ва баъди супоридани хун баъди муайян шудани таҳлилҳои ҳамун донор ӯ метавонад дар баъди 70 рӯз минбаъда омада ҳамчун донор хун супорад. давоми як рӯз ба марказ аз 20 то 40 нафар донорон омада хун месупоранд. бино ба иттилои масъулин хуни аз донорон гирифта шуда дар ҳуҷраи махсуси идоракунии захираи ҷузъҳои хун дар яхдонҳо нигоҳ дошта мешавад ки ҳарорати онҳо вобаста ба намуди хун гуногун мебошад. табибони марказ гуфтанд ки хуни аз донорон гирифта шуда дар 12 яхдонҳои хурд ва наздики 5 адад яхдонҳои калони махсус дар ҳарорати аз 18 то 27 дараҷа сардӣ нигоҳ дошта мешавад. 9 таш барои захираи ҷудои хун зардоби плазма, 2 таш барои мусбӣ барои захираи ҳуҷайраҳои хун нигоҳ доштанд. аз плюс 2 то плюс 6 градус барои эритроцитҳо, аз минус 20 то минус 35 градус барои зардоби хун. ҳаминҷура захира ҳама ҷузъои хун мо дорем. мудири шӯъбаи донори хун Малик Аббос Шодмонов ҳангоми суҳбат бо мо гуфт ки солҳои охир тибқи барномаи миллӣ оид ба рушди донории фаъолияти хадамоти хун дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи фонди глобалӣ ва маблағгузории ҳукумати ҷумҳуриву вилояти суғд ба марказ якчанд таҷҳизотҳои муосири тиббӣ оварда шудааст. Вай таъкид кард ки таҷҳизоти воридшуда барои нигоҳ доштани хун дар муддати тӯлонӣ ва вайрон нашудани таркиби он мусоидат мекунад. пештар мо тромбомасса гуфта маҳлулро дар давом 24 соат истифода медодем. ҳозир тибқи ҳамин дастгоҳе ки ба мо дастрас шудааст, то 3-4 шабонарӯза нигоҳ дошта ба мизоҷон хизмати худро мерасонем. барои дастрас намудани ҷузъҳои хун ба шаҳри ноҳияҳо муассисаи табобати профилактикӣ ман инҷа сумкаҳо ҳаст, сумка яхдонҳо барои дар ҳароратҳои гарм бурда расондан бе ягон мамоният бе ягон ориза шудан мана бо ин сумки яхдонҳо мо дастрас менамоем ба ҳама шаҳри ноҳияҳо. духтурон таъкид карданд ки ҳоло захираи умумии хун дар вилояти суғд ҳамагӣ 654 литр зардоби тезях карда шуда ва 60 литр хуни эритроситро ташкил медиҳад. ҳамчунин иттилоъ дода шуд ки дар арифаи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон 8 нафар донорони фаъоли марказ ба гирифтани унвони донори фахрии ҷумҳурии Тоҷикистон муяссар гардиданд. Yoqubova Rohat, Sanginov Sharifjon, Najmiddinov Mirzo Khalil, Sobirov Muhammad Sobir, Usmonova Salomat, Nazarova Anora, Qurbonova Bahromxon, Hojiyev Jumaboy, Ashirova Sanavbar ба ҳамин донорон аз тарафи пешвои миллат ба унвони донори фахрии ҷумҳурии Тоҷикистон сазовор гардонда шуданд.
ҳангоми ба миён омадани ҳолатҳои фаврӣ ва пайдо шудани зарурат ба хун ба шаҳру ноҳияҳои дурдастии вилоят бригадаи сайёри филиали муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии илмии хун дар вилояти Суғд тавассути нақлиёти махсус сафарбар карда мешаванд. ҳоло дар вилоят ҳамагӣ 24 марказҳои хунсупорӣ мавҷуд аст ки дар он беш аз 30 нафар табибон кору фаъолият мекунанд. гузориши Фарзона Шамсиева, Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.